Шаҳсутуни аҳди имонам падар, қалъаи номусу виҷдонам падар. Гарчи такрор аст ҳарфи меҳри ман, меҳри нотакрори давронам падар. Лафзи фарзандист парчамдориям, бахту иқболи ба паймонам падар. Қиблагоҳи нурбахшои мани, ояти шукронаи ҷонам падар. Ман ватандорӣ зи ту омӯхтам, ориёрӯҳи Хуросонам падар. Ҳарфи дил гӯям зи ҷон озодасон, обрӯи Тоҷикистонам падар. Падари бузургворам, қиблагоҳи тоҷ ба сарам, дар ин соати муборак умри пурбаракат ва зиндагии камназиратон, ки саршори меҳру муҳаббат ба халқу ватан ва ифодагари сарнавишти осмониву саҳифаҳои ибратомӯзи нотакроранд, пеши назар падид меоянд ва сару по вуҷуди мо фарзандонро эҳсоси ифтихору шукргузорӣ фаро мегирад. Аз он лаҳзае ки халқи Тоҷикистон дар давраи бениҳоят ҳассосу мураккаби мавҷудияташ, ки ба вартаи нестӣ расида буд, бо ҳазорон умеду орзу рисолати бузурги таърихиро бар дӯшатон гузошт, 30 сол сипарӣ шуд ва шумо, падари меҳрубон, таи ин марҳила бо иродаи қавии инсониву сиёсӣ борҳо собит намудед, ки сазовори мақоми сарвари давлату пешвои маҳбуби миллат, сарчашмаи умеди ҳама тоҷикону тоҷикистониён мебошед. Мо, ҳар як нафар аҳли хонавода, аз ибтидо то ба имрӯз аз ҳама ранҷу азоб, талошу бедорхобиҳо, омолу афкор ва аз худ гузаштанҳоятон баҳри барқарору пойдории сулҳи бебозгашт, пешрафту ободии диёр, саодати рӯзгори мардум воқифу шоҳид ҳастем. Шумо миёни кӯчаи набард обу тоб ёфта, дар такя ба фаросати худодод, таҳаммул, сабр, дурандешӣ, хирадмандӣ оташи ҷанги хонумонсӯзро хомӯш кардед, санги кинаву адоват шикастед ва зиндагиро дар саросари мамлакат умри дубора бахшидед. Бадин васила шумо ба халқ ва халқ бо шумо пайванд аст. Аз ин ҷост, ки сиёсати сулҳофарии шуморо, ки камназир асту ифодаи олии ватандориву инсонпарварӣ ва намунаи ибрат мебошад, ҷаҳониён саҳифа ба саҳифа меомӯзанд ва аҳли олам шуморо ба сифати яке аз сиёсатмадорони машҳури ҷаҳон шинохтаву эътироф намуда, аз мактаби назири ҳаётатон баҳра мебардоранд. Маҳз ба шарофати ризқу заковати азалиятон, ки иқдоми қудрати беҳамтои рӯҳонист, шумо қадам ба қадам рукнҳои давлату давлатдориро ба вуҷуд оварда, мустаҳкам гардонидед. Роҳҳои наву нақбҳо, силсилаи нерӯгоҳҳои обиву барқӣ ва дигар иншоотҳо арзи ҳастӣ намуданд. Дар гӯшаву канори мамлакат садҳо мактаб, гулгашту хиёбонҳо, қасри фарҳангу варзишгоҳ, донишгоҳу донишкадаҳо қомат афрӯхта, ҳазорҳо гектар замин ба боғзор табдил ёфтанд. Аз ин рӯ дар фазои пур аз ваҳдату осоиштагӣ, дӯстиву рафоқат, садоқат ба ватани кӯҳандиёр нидои ватандӯстонаатон ҳар рӯз борҳо ба гӯш мерасад, ки эй мардум, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред, шукронаи ин сарзамини обод кунед. Ман ба чеҳраи поку пурнуратон назар афканда, дар ҷилои чашмон ва хатҳои ҷабинатон осори ранҷу ташвиши тӯлонии шумо ва таҳкиму Сутуни хонаи бахти мову даргоҳи осудаи гулгулшукуфони миллати муосири тоҷикро баръало мебинам. Таърих гувоҳ аст ва қудрати аз саҳифааш пок кардани корномаи мӯъҷизаофари фарзандони ҷонфидояшро надорад. То он даме ки сайёраи замин тоб мехӯраду дар харитаи ҷуғрофии он тарҳи қаламрави Тоҷикистон аст, дар миёни номи фарзона фарзандони он исми мубораки шумо бо ҳарфҳои тиллоӣ насб шудааст ва дар ёди наслҳо як умрӣ боқӣ мемонанд. Ҳамин аст хосту амру иродаи таърих. Бинобар ин мо фарзандон низ чун пайрави бовафои шумо дар роҳи пешгирифтаамон зимни ҳидояту дуои муқаддаси шумо, падари меҳрубон, қадамҳои устувор мегузорем. Баҳри рушди бемайлони мамлакату таъмини ҳаёти осудаҳолона ҳастии худро дареғ надошта, умрамонро сарфи хидмати халқу ватан, иҷрои босуботи вазифаи пурмасъулият менамоем. Шумо инсони некӯсиришт, тавоно, хоксор ва дурандеш ҳастед. Ботинан дунёи хеле аҷиб доред. Мо аз он мефахрем, ки дар мактаби зиндагӣ ва сиёсат аз шумо дарси мардонагӣ, садоқат ба ватан, рост рафтан ва рост гуфтанро омӯхтаем. Насиҳатҳои шумо дар бораи муқаддасоти падару модар, оила, эҳтироми калонсолон, поси хотири гузаштагон, кӯмак ба ниёзмандон доимо дар гӯши мост. Падари меҳрубон, самимона орзуманди онам, ки доимо сиҳату саломат, хонаобод, зиндадил, нури чашмонатон равшан ва дилатон пурнур бошад. Бигзор сояи шумо аз болои сари мо дур нашавад ва дар ҷодаи ободониву саодатмандии халқ комёбиҳо ёру раҳнамоятон бошад. Ҷашни мубораки мавлуд хуҷаставу фархунда бод, падари азизу маҳбуб, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Худованди мутаол ҳамеша нигаҳбони шумо бошад, қиблагоҳам, падарҷони азиз. Ҳадиси зиндагиву орзуӣ, ливои ифтихору обрӯӣ, сутуни кохи ҳастиву умедӣ, талабгори раҳи бахти сафедӣ. Сарам бо номи ту ҳар ҷо баланд аст, сари тоҷик дар дунё баланд аст. Худат донӣ, ки нӯше нест бенеш, ғами дунё бувад аз шодиаш беш. Ба дунё баҳри бетӯфон набошад, куҷо оне ки саргардон набошад? Ҳаво ҳам гаҳ ҳаводорӣ надорад, раҳи тақдир ҳамворӣ надорад. Паси шоҳ аст ғайбат халқ гӯянд, бад аз некӣ ҷаҳон ҳам айб ҷӯянд. Ҳазорон ранг фаҳми одамин аст, баланду паст афлоқу замин аст. Расад аз бонги ҳастӣ бар дил огоҳ, набошад чашму дил бе ашку бе оҳ. Намакро пос дорад нек мардум, табассум кун, табассум кун, табассум. Зафар кардан гарон бар лашкари халқ, расонад ҷони бадкирдор бар халқ. То он ҷое ки неконро макон аст, ба пеши баҳр қатра нотавон аст. Туро бошад ба ҳар даргоҳу дар дӯст, туро гӯянд инсони башардӯст. Куруши давру ҳам нӯшервонӣ, низомулмулку донои замонӣ. Сиёсатномаи худро навиштӣ, ҳидоятгар ту бар роҳи беҳиштӣ. Ту кардӣ дур аз дил кинаҳоро, раҳондӣ аз ғубор оинаҳоро. Ба дасти сулҳ халқ оғӯш кардӣ, Алови ҷангро хомӯш кардӣ. Раҳид аз нестӣ кишвар зи ҷаҳдат, шикастанро надорад ёд аҳдат. Ту кардӣ мулки худро ваҳдатобод, ту кардӣ роҳу нақбу барқ бунёд. Зи ҳар суд накҳати гул бар димоғ аст, ба ҷои доғ осор аз ту боғ аст. Забонрову суханро зинда кардӣ, бузургони ватанро зинда кардӣ. Баланд оҳанги ҷашну анҷуман шуд, баланд овоза дар дунё ватан шуд. Ба бозии сиёсат гуфт довар, ба 100 сол аст 30 солаш баробар. Макун парво зи ҳарфи хурдагирон, пур аз заҳр аст зарфи хурдагирон. Аз ин ҷову аз он ҷо хурда гиранд, бидон ки аз ҳасад онон бимиранд. Ҷакад саг корвон, аммо равон аст, чунин авлоди бад дар ҳар замон аст. Ба меҳан посдорон ҳам зиёданд, муҳаббатпарварони умрбоданд. Туро чун ҷони ширин дӯст доранд, шавад лозим ба ҳифзат ҷон супоранд. Чӣ бошад зиндагӣ, дони ҷавобаш, ба зарҳал ҳаст номат дар китобаш. Зи ному шӯҳратат дар ифтихорам, натарсам аз хазон, ҳасти баҳорам. Туро созам ба ин умед табрик, падарҷонам, пешвои халқи тоҷик.